салом алейкум мардуми шариф тоҷикистон. Картаи Сбербанки Ҳусейн Ашурани маҳкам кардем. Ҳусейн Ашур 25 картатай. Номард. Ман гуфта будам ки дига чақа намешам, но дидам ки 300 нафар зиёд шидин. Ҳама результат мехоҳад. Бисёр касо против ҳастанд. Зина ба зина мехоҳанд боло бираванд. Но фикри падар модари вора кадан дар кор аст. Ҳусейн Ашур. Картаи хата бумон. Эй ноодам. Эй номард, курнамак, то чанд қара ҷавонои мора депортатсия мекунӣ, то чанд қара пушти панҷара мебаришон. Ҳусейн Ашур, но ман натонистам дига, маҷбур шудем кора бикунам ба хотири падар модарошон, ба хотири фарзандашон. Ҳусейн Ашур, ҷавоб медиҳ. дӯстони азиз, Москва ма барои ду блогер омадем. Якташ бухтарӣ ва димаш ранги бухтарӣ, як ришт дорай, як сари судш биброрем. Уже гуфта будам ку дина рӯзи ҷумъа вақати муфаттишо гап мезанам. Ба ҳар як суханшон бояд ҷавоб битам. Як ҷавон ташаккур дӯстони азиз. Бурам Самарада бирасам, баъд ранги аввал мо дар хизматем. Зинда бошед.